дар шаҳри клуби вилояти хатлон низ мусобиқаи футбол барои кӯдакон таҳти унвони футбол барои ҳама бахшида ба гиромидошти президенти фахрии федератсияи футболи тоҷикистон Суҳроб Қосимов ҷамъбаст гардид. Мусобиқаи мазкур нимаи дуюми моҳи январ оғоз гардида то ба имрӯз идома кард ва беш аз 100 нафар кӯдакону наврасон дар се сину сол байни ҳам майдондорӣ карданд. ҳамоиши мазкур аз ҷониби лигаи футболи кӯдакон ва наврасони федератсияи футболи тоҷикистон дар якҷоягӣ бо мактабҳои варзишии шаҳру минтақаи клуб ташкилу роҳандозӣ шуда миёни кӯдакони то 7, 9 ва 11 сола идома кард ва дар маҷмӯъ иштироки фаъоли дастаҳо дар ин тадбири варзишӣ таъмин карда шуданд. қобили қайд аст ки даври гурӯҳии мусобиқа дар мактабҳои варзишии ҳар як шаҳру ноҳияҳои минтақаи клуб роҳандозӣ шуд ва ниҳоят даври финалии мусобиқа дар маҷмӯъаи варзишии шаҳри клуб баргузор гардид. имрӯз дар шаҳри клуб ба дастгирии лигаи футболи кӯдакони наврасони федератсияи футболи тоҷикистон дар минтақаи клуб бахшида ба гиромидошти президенти федератсияи футболи тоҷикистон Суҳроб Қосимов мусобиқа баргузор гардидааст. дар ин мусобиқа аз 10 шаҳру ноҳияи минтақаи клуб иштирок кардааст. ҳар як сини соли Ю7, Ю9, Ю11 8 дастаӣ иштирок мекунад. пас аз ба итмом расидани мусобиқа аз ҷониби масъулони лигаи футболи кӯдакон ва наврасони федератсияи футболи тоҷикистон дар минтақаи клуб, мураббиёну собиқадорон ва доварони дараҷаи ҷумҳуриявӣ нахуст ба дарвозабон ҳимоятгар, ҳамлавар ва беҳтарин футболбози мусобиқа дар ҳар як сину сол тӯҳфаҳои инфиродӣ тақдим карда шуд. сипас ба дастаҳои футболи кӯдаконаи то 7 сола ки мақомҳои ифтихориро ба даст оварданд, нишони ифтихорнома ва ҷоми мусобиқа ба ҳар як даста тақдим карда шуд ки дар ин сину сол ҷои сеюмро дастаи наврасони ҳулбуки восе, ҷои дуюм насиби дастаи маҷмӯъаи варзишии шаҳри Кӯлоб ва ҷои якум насиби дастаи мактаби махсуси намудҳои футболи шаҳри Кӯлоб гардид. имрӯз аз ҷониби лигаи кӯдакон ва наврасони федератсияи футболи тоҷикистон мусобиқаи ҷумҳуриявӣ байни наврасон ва кӯдакон барои гиромидошти хотираи президенти фахрии федератсияи футболи тоҷикистон Суҳроб Қосимов мусобиқаи ҷумҳуриявӣ баргузор гардида истодааст. ин дастаҳо дар минтақаҳои худ ҷойҳои муайянро ишғол карданд, ба ин даври ниҳоӣ роҳ ёфтанд. имрӯз мо дар ин даври ниҳоӣ ғолибони мусобиқаро муайян карда бо тӯҳфаҳои ифтихорӣ сарфароз мегардонем. ҳамоиш дастаҳои навтаъсиси то 9 сола қадршиносӣ карда шуданд ки дар ин сину сол дастаи наврасони равшани Кӯлоб ҷои сеюм, дастаи наврасони Фаизканди ноҳияи восе ҷои дуюм ва дастаи наврасони ҳулбуки ноҳияи восе ҷои якумро ба даст оварда бо нишони ифтихорнома ва ҷоми мусобиқот сарфароз гардиданд. дар ниҳоят дастаҳои наврасони то 11 сола низ аз ҷониби масъулони баргузории мусобиқа бо нишони ифтихорнома ва ҷоми мусобиқа қадршиносӣ шуданд. дар ин сину сол ҷои сеюм насиби дастаи мактаби варзишии махсуси намудҳои футболи шаҳри Кӯлоб, ҷои дуюм насиби дастаи мактаби вилоятии варзишӣ таҳти унвони Андароб ва ҷои якум насиби наврасони дастаи равшани шаҳри Кӯлоб гардид. мусобиқаи навбатӣ таҳти унвони футбол барои ҳама бо як шукӯҳу шаҳомати хоса роҳандозӣ шуда ба ин васила дар ниҳоди кӯдакон муҳаббати футбол ва варзиш бедор шуд, зеро ҳар яке аз ин наврасон дар ҷамъбаст арзанда қадршиносӣ карда шуданд.